гурӯҳҳои наҷотдиҳии Албания бо кӯмаки ихтиёриён аз тамоми кишварҳои минтақаи Аврупо вайронаҳои охирин бинои бар асари зилзила харобгаштаро дар шаҳри Дурес аз назар гузарониданд. Бо ҳамин корҳои кофтуковӣ анҷом ёфтанд. Ба маълумоти охир шумораи ҳалокшудагони офати табиӣ дар Албания ба 49 нафар расида, наздики 800 тани дигар зарар дидаанд. Тибқи маълумот, дар натиҷаи заминҷунбӣ 6,4 бала дар дуюмин шаҳри калонтарини ин мамлакат наздики 30 бинои баландошиёна фурӯ рафтааст. Дар шаҳри Туман корҳои кофтуковӣ ҳанӯз рӯзи 28 ноябр ба охир расида буданд. Худи ҳамон рӯз вазорати мудофиаи Албания рӯйхати ҳалокшудагонро дар натиҷаи офати табиӣ нашр карда буд. ҳукуматдорон ҳазорҳо нафар сокини минтақаи офатзадаро бо сарпаноҳи муваққатӣ таъмин намуданд. ҳамла дар кӯпруки Лондони Британияи Кабир 2 кушта ва 3 захмӣ бар ҷой гузошт. ҷинояткор, ки бо кор ба одамон ҳамла кард, аз ҷониби кормандони ҳифзи ҳуқуқ безарар гардонида шудааст. ҳадафҳои ин амали ӯ номаълум аст, вале кормандони ҳифзи ҳуқуқи Британияи Кабир ин ҳамларо амали террористӣ номидаанд. дар тафтишоти сабабҳои ҳодиса идораи зидди террористии полиси Лондон низ иштирок мекунад. кӯпруки Лондон ва кӯчаҳои бо он пайваст зери назорати кормандони ҳифзи ҳуқуқ қарор доранд. хотиррасон мешавем, ки 2.5 сол пеш низ дар ин кӯпрук амали террористӣ рух дода буд. он замон автобуси хурд бо суръати баланд анбӯҳи одамонро зер кард. дар натиҷаи ин воқеа 8 нафар ба ҳалокат расида буданд.